салом дӯстон, ҳоло шумо мешунавед 6 қоидае ки орзуҳои бой шуданро ба ҳақиқат табдил медиҳанд. агар шумо ҳам орзуи бой шуданро доред, ҳатман видеоро то охираш тамошо кунед. баъди тамошои ин видео орзуҳои шумо ба ҳақиқат табдил меёбанд. Бизнес тиҷи тақдим мекунад. якум, муайян кунед ки чӣ қадар пул мехоҳед дошта бошед. кам аст агар шумо гӯед ки ман мехоҳам пули зиёде дошта бошам. пул ҳисоби муайянро дӯст медорад. ин сухани оддӣ нест, ин ҳақиқат аст. шумо рақами муайянро бояд донед, аз пули калон ҳатто то 1 танга. дуюм, муайян кунед нархеро, вақт, меҳнат ва ғайра ки омодаед сарф кунед барои ба даст овардани он миқдор пуле ки шумо мехоҳед. сеюм, муҳлати аниқро муайян кунед, ҳатто рӯзашро. чӣ қадар вақт ба худатон медиҳед то ки пули мехостаатонро соҳиб шавед. чорум, нақшаи дақиқеро тартиб диҳед, нақшае ки шуморо ба мақсадатон мерасонад ва ҳангоме ки омода мешавед қадам ба қадам аз пай иҷрои нақшаатон шавед. панҷум, ҳамаи ин қоидаҳоро дар як ибора ҷой дода дар дафтари хотираатон нависед. рақам, миқдори пуле ки шумо мехоҳед ба даст оред, муҳлате ки дар пеши худ мегузоред барои ба даст овардани ин пулҳо. нақша, нақшае ки ба воситаи он мехоҳед ин пулҳоро соҳиб шавед. шашум, ин ибораҳоро дар як рӯз 2 маротиба ба овози баланд хонед. саҳар ҳангоми аз хоб хестан ва бегоҳ пеш аз хоб. дар вақти хондан шумо бояд тасаввур кунед, ҳис кунед ва бовар кунед ки аллакай шумо ин пулҳоро соҳиб ҳастед. пайваста иҷро кардани ин қонунҳо хеле муҳим аст. аз ҳама муҳим қонуни шашум ба ҳисоб меравад. барои он ки ҳангоми худатонро пулдор тасаввур мекунед, ҳис мекунед ки бой ҳастед, шумо ташаккул меёбед ва фикран қувва мегиред ва ин шуморо ҷалб мекунад ба сӯи пулҳои мехостаатон. мақсад дар он аст ки боварӣ дошта бошед. шумо рӯзе соҳиб мешавед он миқдор пулеро ки мехостед соҳиб шудан. дӯстони азиз, агар шумо аз ин видео баҳрае бурда бошед, дар канал обуна шавед, зангуларо зер карда гузоштани лайкро фаромӯш накунед. ҳатман дар зери видео фикру ақидаи худро нависед, ин барои мо хеле муҳим аст.